Реал Мадрид яке аз нақшаҳои беҳтаринро дар оянда дорад. Ҳарчанд байни омад давр намезанад, вале вақте ки футболи ҷаҳонӣ бештар ба Премер-лига диққат дода истодааст, танҳо шумораи ками мухлисон огаҳанд ки чӣ ояндаи дурахшони Реал Мадридро интизор аст. Имрӯз нақшаҳои дастаро бароятон мегӯем ва мебинем ки чаро Реал боз шоҳигариашро дар Аврупо ба даст меорад. Обуна шавед ва лайки худро гузошта тамошоро идома диҳед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид барои 10 солаи оянда ҳайати ҷавон ва натиҷабахшро ҷамъ оварда истодааст. Барои солҳои оянда хариди бозингарони сатҳи ҷаҳонӣ дар нақша аст. Футболбозони ҷавон мисли Ҷуд Беллингем, Федерико Валверде, Эдуардо Камавинга ва Орелиан Чуамени аллакай худро олӣ нишон доданд. ҳадафи баъдӣ лидери ПСЖ Килиан Мбаппе хоҳад шуд. Реал муддати дароз аст ки ин ҳамлагари фаронсавиро ба даст овардан мехоҳад, аммо парижиҳо ҳеҷ не ки бозингари худро раҳо кунанд. Шартномаи Мбаппе соли оянда ба итмом мерасад ва имкони ройгони гузариш ба Реал Мадрид аз назар дур нест. Чун ин бозингарро ройгон ба даст овардан беҳтарин трансфери аср шуда метавонад. гап сари танҳо ҳунари ӯ намеравад, балки фоидаи молӣ низ Реал баъди омадани Килиан соҳиб хоҳад шуд. дар ҳолати бозам ноком шудан дар гуфтушунид, мадридиҳо вариантҳои дигар низ доранд. онҳо ба ҳамлагари Манчестер Сити Хулиан Алварес, ҳамлагари Лил Ҷонатан Дэвид ва ҳамлагари Наполи Виктор Осимхен назора доранд ки тобистон ба Реал гузариш кунанд. ҳамин хел ҷалби ҳамлагар дар бозори трансферии оянда ҳадафи асосии Реал Мадрид мешавад. дастаи шоҳона мехоҳад ки ҳимоятгари нухустдоштаи худ Ферлан Мендиро бо Алфонсо Дэвис иваз кунад. ӯро ҳамчун ҷойгузини Ферлан овардан мехоҳанд. шартномаи Алфонсо бо дастаи мюнхенӣ ҳоло 2 сол муҳлат дорад ва он тамдид нахоҳад шуд. аз ин рӯ мадридиҳо метавонанд соли оянда ӯро бо нархи пасттар харидорӣ кунанд. трансфермарк нархи Дэвисро 70 миллион евро гузоштааст, вале Реал имкон дорад ки шартномаи ӯро бо арзиши 40-50 миллион евро ба даст орад. трансфере ки ба ҳар ду тараф фоида меорад. ба ҷози ин Реал бояд барои Дани Карвахали 31 сола ҳам дар ҳимояи рост ҷойгузин ёбад. барои ин мавқеъ Реал плани олие кашидааст. вақтҳои охир оиди диққати Реал ба капитани Челси Рис Ҷеймс хабарҳо буданд. сабки бозии ӯ хело мутобиқ ба дастаи шоҳона аст. 23 сола, тезкор, бо суръат. кораш дар ҳимоя олӣ ва тақвиятдиҳандаи ҳамла. ӯ метавонад бо Винисиус Ҷуниор пайванди хубе шаванд. Ҷеймс каме мушкилӣ бо ҷароҳатҳо дорад ки ҳалшаванда мебошад. челси намехоҳад дастпарвари худро аз даст диҳад, вале Реал то охир барои ҳадафи худ талош хоҳад кард. ин даста ба ҳимоятгари англис шароити беҳтар ва мубориза барои ҷомҳои аврупоиро таъмин мекунаду дар ҳайат мавқеи доимӣ медиҳад. тасаввур кунед ки Ҷеймс ва Дэвис дар канорҳои дифоъ, Беллингем ва Камавинга дар нимҳимоя, Винисиус, Родриго ва Мбаппе бошанд дар ҳамла. дар бораи бозингари бразилӣ Энрикам бояд гуфта гузарем. ин ҳайат ҷавонтарин ва беҳтарин дар ҷаҳон хоҳад шуд. сармураббии ҳозира Карло Анчелоти соли охирашро дар Реал гузаронида истодааст. ӯ мехоҳад бори дигар қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо ва Испания гардад ва дар нотаи баланд тарки даста намояд. Анчелоти ба гуфтаи сармураббии мунтахаби Бразилия мешавад. Реал Мадрид бошад, дар ин мавқеъ бо эҳтимоли зиёд Хаби Алонсоро аз Байери Ливеркузен меорад. ӯ дар дастаи олмонӣ натиҷаҳои беҳтаринро барои дастааш нишон дода истодааст. акнун Хаби баъди солҳо ҳамчун мураббӣ ба Реал бармегардад. Алонсо бояд зуд аз ҳайати ҷавон ва бо маҳорат дастаи қавие созад. барои сифати кораш маблағе ҳам барои трансферҳо ҷудо мешавад ки метавонад шогирдони худро наздаш орад. гап сари ҳимоятгари канори рост Ҷемери Фримбанк ё нимҳимоятгар Флориан Вурц меравад. хуб дӯстон, шумо ояндаи ин дастаи бузурги футболиро чӣ хел мебинед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.